Салом, тезрави имрӯзаи мода ана ҳамин тир. Ба чӣ хотир мо ира тир гуфтем? Ба хотире ки дизайни амир, агар ягон кас дар раҳ дида боша, аҳамият додем, фукуш дар назари ман фукуш слишком борика, ақибуш боша, ақибуш назар ба пеша слишком бад калона. Барои ҳамин қа внешний вид ш ранги тир метова. Мошини имрӯзаи мо Lexus RX 350, Lexus RX ёзи дуюм поколения. Lexus RX ай ҳами именно ҳами кузов аз соли 2005 сар шудагиа истеҳсолаш, то соли 2009 давом додагиянд. Хоб, мошинош дар навда соли 2006, мошин аз соли 2003 то соли 2005 мотори 300, 330 қати истеҳсол шудагиянд. Баъд соли 2005 400 гибридш мебурояд, баъд бо соли 2006 Lexus RX 350 мебурояд. Бози мошин 350. Хоб, 4WD, мошини европейка, мошин дар состоянии ҳолат техникаш хеле хуб мебошад. Хоб, то ҳатто ҳамин краское ки дар танаш мебинед, ҳама ҳам краскош краскои заводской худчанд, ягон ҷош ранг шидагӣ нест. Ман бор моторша шумо нишон бутам. Худаш Toyota Lexus ай ҳамада ҷои неинтересный мотор, мотори нами подкапотный пространство. Барои чи аки хеле мегӯм? Худаш аслан ҳамин Toyota кӯшиш мекунад, ки як ё ами Lexus фақат як шил дига ҳамҷа Lexus, агар не худаш мотор, мотори Toyota DGR FE номои. Биё, камтар истар биёем, гап занем, барои ки шамолай. Номои ҳамин моторои Toyota Lexus FE, FSE, UZ, JZ ҳамихелиян. Аки мо ира подробно ҳар яке обша нақл намекунем, барои ки кала ҳеҷ касам ин намемона. Хоб, ози моторе ки дами мошини мо насб кардагия, мотори сеюним. Проблемаҳои худшам доранд, не ки проблемаҳои бугӯи глобальный ҷиддӣ надоранд. Ха, шикоят шудаги ҳисоби шестерён ои муфти VVTi тез овоз мебуранд, ура сбор целиком алиш мекунӣ. Хоб, радиаторш забитӣ мешава, трубкаи маслаш пластмассия, ӯ со временем қоқ мешава, мешкана, уро оҳанӣ мекунӣ. Хай, в общем бигирӣ, в общем, в общих чертах гуфтаем урусо, ки уқа проблемаҳои ҷиддӣ нестанд. Ҳамин касе ки ҳозир Lexus ҳай кардия, ҳамуро як бор савол бутен, ягон интересоваться кунед, уқа бугӯи бессмертный ам. Ба ҳар ҳол, ҳамин Toyota Lexus чикор мекунад? Як мотори баи зура истеҳсол мекунад. Дар ман ҳамира ҳисоб кардам, қариб як 15 мошин дар насб мекунанд ҳамин мотора. Ҳозир ҳамин мотор, хоб, дар именно ҳамин мотор дар Камриои ҳами д мегем, дар ҳамун Камрио насб карда мешавад, Авалонда, хоб, RAV 4-да, ха, дига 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 Тойотаи бо баъзеш дар Тоҷикистон нестай. Бисёри Тойотода ҳамин мотор насб мекунам, ба хотире ки надёжный. На самом деле мотори бугӯи ягон ҷо бугӯи ки и хелай, ӯ хелай, и хели кандарко, ягон нозикӣ надорад, ё ранги Мерседес нестанд. Ба ҳар ҳол, мотори Тойота ягон бугӯи проблема ҷиддира чӣ намекунану. Хоб, мошини дар навруда до рестайлинг ай. Хоб, соли 2007 рестайлинг шудагай. Рестайлинг шуданем решёткаи пешу чӣ хеле ки ман аҳамият додам, решёткаи пешу неми ручкои дараш хром мешавад. Хоб, кузови мошин кроссовер. Кроссовер аки асосан барои киё дар корай? Кроссовер ман фикр мекунам, ки ҳама одамое ки Опелои нами универсал, Опелои Караван мегӯем хумон, ҳама Опелои Караван дар корашоно, лекин мефурашон ки мошини более, хоб, навороченный тар, мошини комфортный тар, мошине ҳай кунанд, ки камтар более-менее статусный боша, баъд мошини надёжный боша, мошини баландтар боша. Именно ҳози мошин кузови кроссовер, аки кроссовер барои ӯ несте, ки ҳози бишиниву тамом бирай к даман зери лои хок, ю хеле несте, бачо. Барои ӯ хеле фората мерай Нива мегирӣ ё ки мерай. Хоб, ина Прадо мегирӣ, мошинаи баланд, уже внедорожник ҳисоб мехӯранд, хеле мошино мегирӣ. Ин мошин барои одамое ки, хоб, дуруни шаҳр намегарданд, хай, мабодо дар кор шава, фарз кардем, Ховалинг мерава, Балҷивон мерава, сари Хосор мерава, як як бирай, ҳо, ин мошин мешава. Ҳам хеле раҳода, на самом деле, хизматам мекунам, мутобиқатам ҳастаю, лекин бисёри баъд бояд истифода набариша. Дуруи шаҳр, за городом, ягон ягон бирай, 100% мошин туғрӣ мегирам. Нашод салонаш, салон на самом деле вместительный. Боз мо багажникша биё, нишон метам ябора. Багажники мошин ман чисто намегум, ки чанд литрай, в общем, нормальная калона. Ина багажникша нигоҳ кунед, калона на самом деле. Бо агар скамейкаоша хоб кунӣ, чисто спальный мешава. Хоб, таги ёда ина касе дар интересный боша, нахай, ҷои домкрат памкрат сусуш. Хоб, ина ҷои хай, он чи дар кор боша, мемонӣ, аптечка ва исусу, он чизи мелеч хариди, ҳаминҷа мемонӣ, ки трахпрах накунад. Да, хулоси гап, дар бораи дизайни шакл на бо багажникиш, хай, бисёри одамо медонанд, багажник электроприводай. Хоб, дискош размери 18. Мошин в общих чертах, хоб, агар русӣ када бигем, дизайнаш кида бигем, туғрӣ мегира. Бача ёш, бача ёшам бигем, бача ёшам туғрӣ намегира. Аки старик, стариковский бадам нестай, ҳам чисто мужичок айда. Ҳам ягон одами синни солш, дар назари ма, хоб, синни сол 40, 45, 35-ам, хай, ҳам хеле синни солода туғрӣ мегира. Ака, бугӯй, ха, мошин худаш Лексус, худаш статусный мошин нестаю, лекин дар бораи статус агар бугӯй, ака, статусе бугӯй, баланде бугӯй, хе, мошини обрӯманд метова, хеле ҳам нестай. Хоб, нашод клиренсаш, назар ба оно седан пиданое ки хеле аста, хай, ба ҳама маълума ки клиренсаш баландай. Барои ҳамуқа як як гуфтем, за городам бирай, мешава. Дар бораи салон, ози мошини мо комплектатсияш более-менее навороченныйтарай. Хоб, иҷа амортизатори пружини хеле нестай, пневмоподушкай. Хоб, мошини худ гуфтем, мошини европейкай. Ҳисоби европейка будан, бозори Европа более, хиёл мекунам, назар ба Америкара чиян, более комплектатсияш навороченныйтарай назар ба Америкара. Ҳамин ҳисоб салоншам нишон метавем шумода. Салонш более-менее, хай, иқавқа наворотҳое ки дар мошинои иқавқа Америка дида намешавад, ҳастай, навороташ созай. Скамейка ақибшам ябора шумода нишон метем. Хоб, мошин гуфтем, нагуфтем, мошин чиста, мошини семейный ай. Барои одами дар кора кем кори хоҷагиша мебина, исусу нем, ягон чи бор мекуна, ягон каса кӯдакоша мешинона, ягон ҷо мерава. Ака, медонем, ки всё равно седанда тангай, ина ози хаҷибек бихари, седан бихари, кузов тангай. Ида ягон чи нами, ягози стрелка биги, меғинҷам унҷа. Ози дар седан, дар хаҷибек, мисол, ягон чи қинтарай. Ба ҳар ҳол, барои ҳамуқа чиста, дар назари ман, мошини семейный ҳисоб мехӯра. Ина скамейкаҳои заднишам хеле регулировка мешаванд. Баъд ина спинкашам, ина пеш ақиб меояд, регулировка мешаванд, ки ха, ҳамаш барои более-менее комфорт мекардан созай. Он раи дальныйда нормальный. Иҷа кушоди, баъд ам се касам бишини, чёткай, нормальный. На подлокотник, иҷа подстаканник, ягон чизга исусо, подсветка аст, климати сеюм ҳаст. Мошин Лексусо бисёри бисёрш кожаный салон мешаванд. Иам дар баробари дига мошиное ки Лексусанд, кожаш уқа, бугӯй, кожаи басифат нестай. Бо як минуси ҳамин мошино ҳамияе ки лакокрасочный покрытие, агар мошини заводской краска боша. Ман инҷа бишинем, ки шамола. Агар лакокрас, агар мошин заводской краска боша, касе ки мегирад, аҳамият бидем, ки бисёр краскаш нозукай назар ба конкурентоша, назар ба Мерседес, назар ба БМВ. Конкуренти гуфтем ози кияй? Мерседесҳои ML, хоб, БМВ X5. Як Лексусай ба качествову отделкаи салон ба ӯ намебурояв, не ки ба качестве ки нехоҳем мурдаша мекаша, ба ягон ҷо мебарата, нашуд, хеле зурай. Ака ҳама даги и гапҳо маълум аю, не ки ба ҳар ҳол и плюсҳои хиша дора, Мерседес плюсҳои хиша дора, БМВ плюсҳои хиша дора. Ё хай, салонша бишем, якбора тест-драйва сар кунем. Дар бораи салон камтар бачаҳо маълумот бидем. Хоб, вақте мошина мешинӣ, хай, на самом деле ҳама ҷо кожа пожа кашидагӣ, хеле мебел неҷой на рул мебел, хай, электропакет суса мошин. Хай, маълуме ки мошини бугӯй, мошини дешёвый қадира ҳам нестай. На монитор, климат-контроль, на ҷое ки омыватель фара, мошин паст баланд мекунӣ, обогрев сиденья дора мошин. На самом деле маълуме ки мошин навороченный. Мошинои бугӯй нами мера ягон Тойота, хеле фарз кунем, Тойота Королла Версо, мисол Опел Зафира, назар ба ӯро всё равно фарқ мекунад ку. Хоб, и амака кузовшам фарқ мекунад, и бугӯй конкуренти ӯ ҳам нест, ки в общем вақте мешинӣ, нормалие, камтар камтар ощущение богатигӣ метова. Нашод ами консоль, торпеда марпедашам хеле, агар бисёртон аҳамият дода бошед, именно торпеда ами Лексусо бисёрша краска мекунанд, бисёрша кожа мекашанд. Ҳама ҳисоби сифати ами материале ки инҷо ҳар чанд мягкий ам боша, всё равно сифаташ пастай. Хай, ки Тойота ҳеҷ вақт нашуд салон чизои зур намекард, чени Мерседес ворио, не ки ба ҳар ҳол нашуд сифат ам хеле ами кожашо, инами торпедашо, ами чизе ки дурунда ҳастай, сифатшоташон пасттараю, не ки терпеть можно. Одаме ки ами бугӯй мошини ҳай мекунад, ки хизматш кунад, фақат фақат мошини ами бездушный хизмат мекарди, агар дар корш боша, ами мошин туғриш мегирад. Бояд плюси зури зуруш ҳамия ки так Тоҷикистон давзи иза мо агар ино заводить кунем, расходша нишонтон бутем. Электропривод, кстати, электропривод рулям дора ина. Хоб, ина мошин консенс гирад 20,4 литр дар 100 километр. Ина мошин расходш нашуд, расход бугӯй, расходаш на самом деле как мошин габарит калона, мошин кузовш калона, и уже вообще дига, мисол, дига гапаю, дига хаҷибек нестай. Кузов калон ки ҳастай, магарам и кузов ягон чи букаша бубара. Мотор севним, кузов калон, ба конечно мехӯра, мехӯра, на самом деле мехӯра 20 литр. Хай, трассада мумкин 18, 17 сусу боша, неке иштиёш созай. Плюси калон шума чира гуфтани будем, ки газ мешаваш. Нам касе да мисол желание боша, газ қатиҳай кина. Хай, Тойота дига моторш баъдам бессмертный, бездушный. Мезани газа, уже нормально мешавад, та фикр мекунӣ, ки бензин қади гаштаси, бензин 10 литр мехӯрад. Плюс минус кин, агар бензин ба газ 20 литр бензин бихӯра, агар ҳисоб ки 10 литр бензин, 20 литр газ бихӯра, ҳисоб мекунӣ, ки 10 литр бензин хӯрд. Ҳисоб китобам хеле қай тоғри мегирад. Ба ҳар ҳол нормальный багӯй барои хизмат пизмат. Ака бугӯй, ба ин мошин ҳеҷ вақт ҳам кас таксиам намезана. Касе ки ҳай кард барои кору бори худаш, ягон ҷо мешина, мерава, семейный, ягон исоса. Ҳамин одаме ки ман фикр мекунам, ҳамин ягон сарсани ҳолати хуб буда мегирад, минимум 3-4 сол ҳайш мекунад. Дигар чи? Хай, Тойота Лексус ҳисоби качествое ки, мисол, качество отделка, мисол, не качество ки, технический качество, всё равно зурай. Мегири, чанд сол ҳай мекунӣ, бо дар кор шава, он пули худаш ё ки пули худаш камтарак, ягон ҳечам ки набошад, 90 фоизи пули худаш. Агар одаме боше, ки мошина эҳтиёт куниву мошин, мисол, мошина тез-тез бушӯю, эҳтиёт кунӣ, ҳолати техникиша масъалаша вовремя ҳаллиш кунӣ, ҳамон одамо қариб ки 90 фоизи пули худшона бо мегиранд. 3-4 сол ҳай мекунанд, бо 90 фоизи пули мегиранд, ки БМВ, Мерседес дар ҳаётши хеле нест. Касе ки ҳам БМВ, Мерседес мегирад, расчётона бигирен, всё равно месӯзӣ. Сад ки накунем, як сол, 2 сол, 3 сол ҳай кардем, месӯзӣ, любой путём месӯзӣ. Тойота Lexus бо ина плюси дигаш, плюс калонаш ҳамияй. Мошин гуфтем, боли навороченный тарай, круиз контроль. Хоб, ина чия, системаи мултимедиаш, музикаш ҳаму домблю домбиай, ҳам хелиай. Хоб, ина бо иҷоза. Хоб, чанд колонка дора, хай, намедонам, кассетный вариантам будай. Хоб, ям боковоёш электрический, арӯи наворотоша хай нақл кунем, боковоёш электрический, электрический қатъ мешава. Хоб, багажник гуфтем, электронный, бо отдельно форта, отдельно фақат кунша баланд мекунӣ, память сидений. Хай, нами ака салони Тойота Lexus чӣ хелай, инами ози на аҳамияти овоза бинен. Ака, ма боварӣ дорам, ина боварӣ дорам, ака, Мерседес ихелӣ намешавау, не ки хай, шумоам пули Мерседеса наметавонед бугӯи ҳамин наворот, примерно ҳамин наворот бихарам, Мерседес бихарам. Уже вообще дигар расходи бензинай, ӯ дигар вообще дигар моторай. Ӯ моторо, ака, ҳамада маълумае, ки Мерседес ё БМВ ки Аудишам проблема мекунанд, проблемаи нормальный мекунанд. Ака, ту мошина гирифта, ки мисол ҳай кунӣ, агар одам мошиндӯстдор, чӣ қадр мошиндӯстдор набоша, мошине бошаву внешний видиш нормальный бошаву ҳайш кунӣ, 100% туғрӣ мегирам. Баъд бо як минуси дигаш, ки ака, худаш тест, обзор, тест драйви мошин чӣ мешава, ҳамин минуси плюса нақл мекунӣ мардумда, мегӯ, ки ин хеле плюс дора, ин хеле минус дора. Баъд ӯ мардак бояд хулосаи худша бибура. Рози мо бояд ҳам чӣ минусе ки мо медонем, бояд бигем. Як минуси дигаш ҳам яки нами фарои пешаш, чӣ хеле ки Тойото, Лексусо бисёрш ҳами дарда дорам, бисёри бисёрш ма бедарса ба фикрам надидаму, фарошон зард мешава. Чӣ хеле аст, негерметичный, фарошон зард мешава, афтоб мезанашон. Хайка, афтоби Тоҷикистон медонем, нормальный, зард мешаванд, дурушон чанг медорад, даже ба моментҳое ҳаста, ки то пашора дар дуруншон меёвӣ. Барои ҳам фарпаша эҳтиёт мекунӣ, хай, тез полировкааш мекунӣ, ёки хай, возможности меканиша, тоза мекунӣ, бо мечаспониша. Хуб, ба фикрам, тамом, дигар ҳамаша гуфтем, тезра ва сар мекунем. Хоб, ощущения чӣ хелай? Ощущения, мошини баланд, мошини баланд ами плюсҳои худша дора. Ака, чӣ хелай, намози нам чиқири пақира мегзари, нормальный мошин, комфортный, на бе проблемая, бе ягон сусу мегзара, ина чётко. Нашоди хеле зураю, бо нашод чӣ зурай, касе ки мошини баланд ай каге, мара мефаҳма. Инози ягон пробка, ягон чи, агар ҳамон ҳодиса ки пеш дай, вақти мошин, бисёри мошина аҳамият пастанд, да қатъи ё круги иёда нами да пеш чӣ гапай мебинӣ. Хеле иам вақти мошина ҳай карданда, плюсҳои калони худ чайда, мошина мебинӣ, чӣ гапай, чӣ гап шидестай, куҷо ҳай кунӣ, чӣ хеле кунӣ, зурай мебинӣ, пеш да чӣ гапай, огоҳи ҳама вақт. Хоб, мошин нашод комфортнигиш пневмоподушкай. Ака, пневмоподушка баъди одамода маъқула, баъди одамода не. Хай, агар мошине бихаре, ки пневмоподушка бошаву дар ҳами Тоҷикистон ҳайш кунӣ, хай, баъде пускать кард, мекани, пружиншон мезани. Охи, дигар пружин арзон аст, ёран ози бугӯи чиста пневматика ҳай кунам ҳами мошинора, все равно қимат меғелта. Ё ки мера кӯнаша мехари, реставратсия мекунӣ. Хеле ҳамин дардҳои сар ҳеҷ кадам дар кор нестай. Мошинам, ака, бугӯи харе ланг нестай, нашуд кашидани сусу, давиши сусушина нормальный. Ака, намегем, ки сверх супер динамичныяю, разгон мегира исуса, ӯ хеле нестаю, леки ҳамин кузови хиша як гап бало мекуна, ки ҳамин тезтар бикаша бара. Кузови худаш соз, ҳамин севиним чётко. Хоб, нашуд бугӯи управляемостьш говарай, ҳами бугӯи 100 айки, 120 айки, 130 айки мошина қабидан қин мешавад. Ӯ одамое ки, хай, ки ман гуфтаистам, ки одами семейный мегира ира, одаме ки бугӯи газ бита бигарда исуса, бираван ҳам ягон седан бигира, ягон мотори калон, ягон Эма ягон АМГ ам хеле бигира, бу давонаи мошин барои ӯ хеле нест, расшудсона бигирем. Хоб, дуруи шаҳр дага кам-кам фур бигардем дига. Нашуд музикаш, ман рости гап акуқа музика гӯш кунам нестам. Ина шашта диск доштаям, шашта диск дора. Касе да бош желаниш боша, кассета ҳам ҳастай. Управляемость хеле валки айда, инами бугӯи рула ҷошта гӯш куна, агар рола ҳами ҷошта гӯш куна, резко бидура поток да ухеле мошин мумкин ухеле мошина чапа кунӣ. Барои ҳамқа ҳайка ҳар як чи вобастаи кузоваш, вобастаи мотораш, вобастаи ходовой падовоишай, як ӯ хеле нестай. Бугӯи ами мешинӣ, ами чиста одаме ки одами 40-сола хеле мекунад, бисёраш ҳамуҷои сини сол та бигири боли мени ами нормал мекунӣ ки бе проблема инами ҷой мерай, он каса проблема накунӣ, он каса памехи натӣ. Мешини майда майда айпаи кор бурд, мешини мерай, и корта ҳал мекунӣ, мерай ӯ корта ҳал мекунӣ, мерай ки ҷаи қапачкай, ай ҷаи қаша мегири, ау ҷаво мерай. Хай, инами барои кору бор. Хулоси гап, ман фикр мекунам, ими нози ҳамин мошин аки нози сайтҳои эълонҳои мошиное ки мефурӯшанд, ҳамун сайтҳо агар бидуроен, аҳамият бидем, Лексус бизанед, якам бисёри бисёр ҳамин Лексус RX мебурӯяд. Ба чӣ хотир? Талаботш имин ҳамин Тоҷикистони мода бисёр. Мо барои ҳам кӯшиш мекунем, ки ҳамун мошиноеро ҳозир мо ба навор бигирем, ки талаботш ҳамин Тоҷикистонда бисёр боша. Ҳозир мо мошине, мисол, дар борааш маълумоте бидем, ки дар Тоҷикистон дута сета боша, чӣ дар кораи хели мошин? Барои ҳам кӯшиш мекунем, ки ҳамин мошиное бошад дар навор, ки ҳама бидона, бисёр одамо хоҳиши ҳамун мошина хариданша дошта бошанд. Як каса як информатсия бирасонем, ки на самом деле ҳамун каса дар кор шава информатсия. Нашуд шумоизоляцияш, хаки иам Лексусай, бугӯи бад нестай, бад нест, созай, ништяк, ам худаш да 100%-ай, хаки чени конкурентош нестай. Иам бад бо наям минус дигаш дар хотири мо омад, ки аҳамият тем. Хай, баъзе баъзеаш доранд, ам боложда қош доранд, қош мегӯм, рейлинг доранд, короче, боложда ам ҷое ки багаж местаку, ам хеле рейлинг доранд. Ами рейлинго таи ҳамо ақибаш, дар ҷои ақиб, вақте ҳамо шоф мешава, шофе ки иша ба ин металла ба ин металл пайваст мекунанд, ҳамун шоф герметик мекунанд. Хай, бисёр одамо медонанд, вақте ки кузова мекунем, аҳамият ин багаж магажам хеле ҷора ҳамун шофо герметик кардагиай. Ҳамун герметик со временем, бо мурури вақт, ҳамун герметик қоқ мешава, ай ҳамун ҷо об дуруни салон медрояд. Барои ҳам касе мошин хара, ам потолок матолокша аҳамият бидем, аям хеле ҷош об дуромаданаш мумкин ай. Ӯ мошиное ки кожаниянд, хай, ки мошино уже 2006 боша, 2020, 14 сол, 14 сол да и қавқа, мисол, қавқа резин пезин аст, қоқ шидаги қавқа резине ки дамак бидози, хеле дам нестай. Ӯ качестве ки аввал буд, всё равно качестваша гум мекуна. Хайса, 16 14 сол да ғиҷ-ғиҷ и қавқа скрип и хеле мошино да нормал не, барое ки иам седан нестай, мошини калонай, нам скамейка камейка ҳамаш подвижная, и бугӯям як скамейка нест, барои ҳоп сахтш кунӣ. Барои ҳамоқа бисёри седаниро аҳамият бидем, ҳамун скамейка ҳуй намешава. И ҳамае ба хотири ҳамин овоз повоз, шуми ҳамин салона гум карданай. Ин мошино ки скамейкаҳошон ҳо подвижныянд, исусу регулировка мешаванд, исусу мешаванд, ай ҳамун ҳисоб доранд, ғиҷ-ғиҷ мекунанд. Нав боша, агар накуна, камкам кӯҳна шава мошина, як 4 сол, 5 сол шуд, уже ғиҷ-ғиҷ мекуна. Ёки мешинӣ, ғиҷ-ғиҷ накуна, одам шиштагӣ набоша, особенно бисёр қафо ҳам хеле ғиҷ-ғиҷ мекунанд. Агар ози одам шиштагӣ набоша, ғиҷ-ғиҷ накунам, одам бишина, бо ғиҷ-ғиҷ мекунам. Ҳамиҳошам ба назар бигирем. Ҳай, ки бугӯи проблемаи калонам неста, не ки всё равно одаме ки бугӯи хеле характерш хеле камтар чӣ бошад, дискомфорт ҳаст, дискомфорт ҳис мекунӣ. Хоб, нашод ходовой ш, худаш ҳамин Тойота Lexus хай о подшипник, спицаш овоз мебурора, стабилизатороша идронда исуса. Хай, со временем и любой чизе ки ту гирифти, истифода бурди, ҳай кади, и явния ки ӯ чиз як ҷош, як ҷош ай кор мебуро, як ҷош як чи, як чи расход мекунӣ. Ака, ҳози мо ҳо Тойота гуфтаистем, Lexus гуфтаистем, таъриф кестем, ю хеле ака нестаю, хеле мошине ки бигирӣ, ҳай кунӣ, ягон чи накунӣ, ҳамин нормальный ҳай кардӣ, фоидаи худат, расходат кам мешавад. Не ки бугӯи мошине ки гирифти, ки ҳамин ҳайш кардӣ, нигоҳ накардӣ, аҳамият надодӣ, сусӣ кардӣ, хай вайрон мешаванд. Ёам бугӯи ҳамаш ҳамиём запчастанд, ҳамиём айкор мебуранд, пробеги худшон надоранд. Ҳар як чи айрӯи ҳами ақл да, ҳами ақл истифода мебарӣ, мебинӣ ки чӣ хеле шид, чӣ хеле нашид, пробегаш омад, алиш мекунӣ. Ҳами любой чизе вақте ки худат аҳамият додӣ, бо тем более мошини худат боша, аҳамият метӣ, ҷое ки иқавқа то мурданша ҳай бебинӣ ки мисол колодки палодки оки маслиҳалишкини рафтӣ, як техход мегӯям, устои касе ҳастай, хуб гранатота бинам, пилник милнико дридаги набоша, ҳама мира ақаллан вақт бобиёмон мегуфтанд, ки техуход тез тез техуход мекарданд, исуса мерафтанд, меканданд, шарои парои смазка мекарданд. Ҳарчанд ин мошино ухелиам набошанд, лекин всё равно ҳамаи техника ниёз ба эҳтиёт, ниёз ба бигем камкам ҳамун чизоро смазкаву аҳамият, ниёз ба ҳамин корро дора. Барои ҳамун ха ака Тойота Lexus бугӯй ҳайш кунӣ, бигардӣ, хелеам нестанд. Камкам техходта мекунӣ, вақте масла пасла таҳлиш кардӣ, бо мебинӣ колодки палодки аҳамият метӣ, колодки таҳлиш мекунӣ, фильтри воздушный таҳлиш мекунӣ. Хоб, мисол, мотор ҳозир мо қадар таъриф кестем, любой чира вайрон карда, танкара бигирӣ, бугӯй вайронаш, вайронаш мекунӣ. Барои ҳамун қа ҳар як чи в пределе разумного мегӯянд. Ман ҳамин гапа ҳам кофтум, тоҷикиша ҳозир бигӯм нашид, ахир нагуфтум. В пределе разумного, бачаҳо, ҳамин чизе аст. Хоб, бардачок хай вместительный, нормальный бардачок калон дора. Ҳамин чизе ки одами семейный дар корай, барои кору боруш дар корай, ҳаминҷа ёфт мекунед. Чока тара ё хама бароям қайс мегирам. Ба фикри ман бошад, чӣ плюсу, чӣ минусу, чӣ чизе буд, мо гуфтем. Барои ҳамуқа касе ки ин мошина на самом деле харидания, гапом да, бачаҳо, аҳамият дидем, чизе ки гуфтум, ина кожаша бинед, ина якум не, уже оҳан дусад оҳан намераса. Хай, кожаш гуфтем, кожаи Тойота Lexus ба кирои тарифа, хеле номи баланд гирифтагия, гуфтаги он кас бишина буга ва кожаш касиф на, хеле нестай. Ба ҳамон хотир касе харидания, аҳамият дидем, ҷое ки гуфтум бибинен, мотор патори сусуша. Хай, ҳам пробег мрабегаш то даги набоша, мошин состояниш дар ҳолати хуб боша, на самом деле мошина 4-5 сол ҳай кардан мумкин аст, мошини хизмат мекардагиай. Хоб, ба ҳамин хай эфира ба анҷом метиҳем. Касе ки моро тамошо кестай, моро ҳамроҳӣ кунем, насиб бошад, дальнейшем мо бо кӯшиш мекунем, ки бо мошиное ки дар Тоҷикистон доступныянд, дар Тоҷикистон бисёр истифода мебаранд, ҳам мошиноро наворомон дар ҷо кунем. Хайм хе, касе ки видеои моро дидан мехоҳад, бо ҳамроҳи мо бошем, бачаҳо.